абзори 1001 калимаи зарурии олмонӣ китоби немисӣ ки бировардагием пеш бёр камерара нигоҳ кунед. китоб муаллифаш Рабиёв Зойнуддин дар як ҷойгӣ бо забономӯз яъне бо худам яҷада муҳаррир Амакиев санҷидагия китоба пол нихо дидагӣ отзыв мондагия баъдан ина китоб дар бигем ирфон ба қайд гирифта шудагӣ иҷозатномаи ирфон адор аст 2024 накоди китоб баъдан якта маълумоти бигем муфассал оиди китоб аз муаллиф аз Рабиёв Зиёвуддин ана ки китоб сар мешава ҳамон китобе ки мисол 1001 англисиш ҳастай ҳамеша мамихел мешава нигоҳ кунед калима ҳастай фрезоизер ман намедонам немисира бо ҳамон хали хондистам тарзи хонданаш ҳастай сартарош тарҷумаи тоҷикиш ва баъд парикмахр тарҷумаи русиш ба зами ҳамӣ бо якта ҷумлаи дигар ҳастай ки шумо калимаро пурра хушрӯтар аз ёд кунед бо ҷумлаош тарҷумаи русӣ ҳам доранд. амира фаромӯш накунед ки дар забони англисиш тарҷумаи русиш нестай ҷумлара не ки дар ии немисиш ҳам тарҷумаи русиш ҳастай ҳам тарҷумаи немисиш ҳастай ҷумлаи англисира ҳамин хел 1001 калимаи зарурии забони немисӣ ҳамин китоб овардагия чеклист иҷада дар ахири китоб овардагием ки ҳар як калима аз ёд мекунед галочка мемонанд ва рафтан мегирад дар ахири китоб боз дигар китобҳои муаллифора мо дар иҷа ҷо кардагием 1001 калима 2002 калима и ба дигар китобҳои грамматикаи забони немисира ина пишти китоб рақамош ҳама чизаш ина пишти китоб пеши китоб паҳмии китоб и китоби немисӣ 102 саҳифа дорад.